агентии мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи 29 апрели соли 2024 аз анҷоми тафтиши пешакӣ ва ба додгоҳ супурдани парвандаи ҷиноятӣ ба зидди Искандар Шафеиён, як мансабдори баландпояи шаҳрдории Исфара, бо иттиҳоми гирифтани пора ба маблағи хеле бузург 180 000 сомонӣ ё беш аз $16,000 дар ивази ҷудо кардани қиттаҳои замин хабар дод. Искандар Шафеиён, мудири шуъбаи ташкил ва кор бо кадрҳои дастгоҳи раиси шаҳри Исфара, яке аз ду мансабдорест ки моҳи январи соли 2022 дар ҷараёни муноқишаи навбатӣ дар марзи Тоҷикистон бо Қирғизистон тир хӯрда буданд. Шафеиён он вақт беш аз 5 моҳро дар бемористон барои табобат сарф кард. Танҳо 1 июли соли 2022 тавонист ба сари кор баргардад. худи Шафеиён ё наздиконаш барои шарҳи қазия дастрас нест. Маркази матбуоти агентӣ мегӯяд, зимни баррасии аризаи дастаҷамонаи сокинони шаҳри Исфара муайян карда шуд ки Шафеиён аз 1 марти соли 2021 инҷониб дар вазифаи мудири шуъбаи ташкил ва кор бо кадрҳои дастгоҳи раиси шаҳри Исфара кор карда истода, дар давраи фаврияти корияш даст ба ҷинояти қалъобӣ задааст. чунончи Шафеиён моҳи майи соли 2021 бо мақсади ба даст овардани даромади муфт бо истифода аз мақоми хизматӣ ба боварии шаҳрванд АБ ва якчанд сокинони шаҳри Исфара даромада, бо роҳи фереб ва сӯистифодаи боварӣ аз номбурдагон барои ҳуҷҷатгузорӣ ва ҷудо кардани қиттаҳои замини назди явлигӣ аз ҳудуди маҳаллаҳои Сомониён ва моҳпарии шаҳри Исфара барои сохтмони манзили истиқоматӣ маблағи 255 000 сомонӣ талаб намуда, аз ин маблағ дар якчанд маврид 180 000 сомонӣ гирифт. Шафеиён баъди гирифтани маблағи зикршуда ба манфиати шаҳрвандон ягон амали муайянро иҷро накард. онро тасарруф намуда ба эҳтиёҷоти шахсияш сарф кард ки бо ин кирдори қасдонаи худ ба шаҳрванд АБ ва дигарон зарари махсусан калони моддӣ расонд. оиди ҳолати мазкур нисбат ба Шафеиён парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 247 қисми 4 банди Б кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иттиҳоми қалъобӣ ба маблағи махсусан зиёд оғоз карда шуда, баъди анҷоми тафтиши пешакӣ барои баррасӣ ба додгоҳ ирсол гардидааст. ба Искандар Шафеиён бар асоси қисми 4 моддаи 247 ҳамчун ҷазои ҷарима ба андозаи аз 1460 нишондиҳанда то 2190 нишондиҳанда барои ҳисобҳо, яъне аз 105200 сомонӣ то 157480 сомонӣ ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати аз 8 то 12 сол таҳдид мекунад. ҷудо кардани қиттаи замин ки ба ҷамоатҳо ва кумитаҳои замин вогузор карда шудааст, дар Тоҷикистони аҳолияш рӯзафзун ба яке аз арсаҳои аз ҳама фасодзада табдил ёфтааст ки қариб ҳар моҳ дар бораи боздошти чандин мансабдори маҳаллӣ асосан кормандони масъули ҷамоатҳо ва кумитаҳои замин хабарҳо ба даст мерасанд.